ислом мирзоев корманди корхонаи давлатии коммуналии кабудизоркунӣ ва гулпарварии шаҳри хуҷанд мебошад. вай асоб хок ва порое ки барои парвариши гулҳои мавсимӣ истифода мешавад омода мекунад. ӯ миқдори муайяни пору ва хокро омехта намуда ба зарфҳои махсус мегирад. баҳори имсоло кӯчаҳои шаҳри хуҷандро зиёда аз 500 000 гулҳои ороишиву мавсимӣ зеб хоҳад дод. 6 нафар кормандон аз субҳи барвақт то соати 17 бегоҳ ба шинонидани гул машғуланд. ин амал ҳар рӯз иҷро мешавад. ҳусния турсун ва толи 4 сол аст ки дар ин ҷо гулпарварӣ мекунад. ӯ мегӯяд гулпарварӣ ҳам як шуғли ҷолиб аст ки зебоипарастиро талқин месозад. асосан мана агар ки питунӣ шиноним агар 3 моҳ баъд аз ин питунӣ чизешна салвия тагети сай ин то тира моҳа меистад. тагет бисёртар меистад. питуни акун аз сабаби ҳарорати баланд ба ҳавои баланд ба ин якқадарам тобоварӣ намекунад. инҷо гармхона буда лаборатория ҳам мегӯянд. ҳарорати лаборатория 27 дараҷа гарм буда тухмии гулҳо то афзоиш ёфтан давоми 1 моҳ дар инҷо нигоҳ дошта мешавад. баъдан кӯчати сабз ба зарфчаҳои муваққатӣ гирифта шуда ба сардхонаи умумӣ бароварда мешавад. инҷо гулҳои ороишиву мавсимиро тавре парвариш мекунанд ки дар фасли сармо баробари ворид шудан эҳсоси баҳорӣ пайдо мешавад. ду гармхона бо ҳарорати 25 ва 27 дараҷа гармӣ мутобиқ гардонида шудааст ки барои парвариши гулҳо мувофиқ аст. дар гармхона 500 000 гулҳои гуногун аз қабили геран, гвоздика, катарантус, комус, алозия, салвия, петуния ва дигар намуд парвариш меёбанд. ин гулҳо дар фасли баҳор кӯчаҳои шаҳрро оро хоҳад дод. ҳоло дар мавсими зимистон мутахассисон танҳо як намуди гули зимистонаро парвариш карда истоданд. айни замон дар кӯчаҳои шаҳри хуҷанд гули зимистонаи виала шинонида шудааст. зимистона гулҳо мебошанд. ҳозир ина мана ороиши шаҳр аллакай шинонда шудаанд. ё худо хоҳад авли баҳорба гул мекунанд. баъд аз он ки ин гулҳо мисол моҳи март, апрел, май ба ин гулҳо бисёр хушрӯ меистанд. баъд аз ин гулҳо пажмурда шуданд. ин намудои гулҳо мебароянд. пештар ина намешинондем мо авли баҳорба петуния сар мекардем. ҳозир акун виола шинондагӣ. ҳозир виолаҳо ки пажмурда мешаванд баъд аз виола инҳои мебароранд. гулҳои баҳориро бошад аз моҳи март оғоз карда барои ороиш ва кабудизоркунӣ дар кӯчаҳои шаҳри хуҷанд истифода мебаранд. гузориши Гулҳаё Камолзода, Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии